шуруи боз як ҳафтаи навро бароятон шод бош мегӯям бинандагони хуби ман. Шалои Гулхоҷа ҳастам. Ҳамарӯза бо хабарои тоза соати 10 бо вақти Прага ва 12 бо вақти Москав дар тақдими Сархатти хабарҳо дар каноратон. Сипос мегӯям ки пайваста моро тамошо мекунед ва умедворам ки то охири суҳбат ҳамроҳи мо хоҳед буд. дар шоҳрои Душанбе Хуҷанд як мошини интиқолдиҳандаи бензин ба садама дучор шудааст. Кумитаи ҳолатҳои фавқулода мегӯяд мошини тамғаи дулан нисфирӯзии 20 феврал ба ҷарии умқаш 30 метр чапа мешавад. дар натиҷа ронандаи он сокини 29-солаи деҳаи Муминободи ноҳияи Файзобод ки он рӯз аз Хуҷанд ба Душанбе ҳаракат мекард ва мусофири мошин падари 53-солаи ронанда ба ҳалокат мерасад ва сокинони маҳаллӣ ҷасади падару писарро аз ҷарӣ бароварда ба бемористони ноҳиявии Варзоб интиқол доданд ва аз он ҷо ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ супурданд. Сабабҳои фоҷиа таҳқиқ мешавад. дар айни замон Кумитаи ҳолатҳои фавқулода аз қавли маркази обу ҳавошиносӣ ҳушдор медиҳад ки бинобар гармии ҳаво ва боришот фаромадани тармаву сангреза дар роҳҳо вуҷуд дорад. ҳамин тавр дар шабонарӯзи охир дар қитъаи рӯи Хорох Ишкушими вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон 16 ҳолати тармафароӣ сабт шуда. дар ҳудуди деҳоти Риҷисти ноҳияи Рошдқала резиши санг як хонаи истиқоматиро қисман вайрон кардааст. феълан рӯи Хорох Ишкушим баста буда тоза кардани роҳ идома дорад. Кумита ҳамчунин аз сокинон даъват кардааст ки дар ин рӯзҳо аз ҷамъоварии ҳезум, чаронидани чорво ва сафар ба минтақаҳои кӯҳӣ худдорӣ варзанд. соли гузашта афроди воқеӣ аз Русия тариқи низомҳои пулӣ 7,4 миллиард доллар интиқол доданд ки ин маблағ дар 4 соли ахир камтарин аст. ин омори Бонки марказии Русия бар пояи маблағҳои фиристодашуда тариқи низомҳои Western Union, Unistream, Золотая корона, Контакту Близко ва почтаи Русия ҳисоб шудааст. аксари ин маблағҳо, дақиқтараш 6,2 миллиарди он ба давлатҳои муштарак олманофе ё худ ИДМ ирсол шудааст. коҳиши интиқоли маблағ дар моҳи март шурӯъ шуда то апрел идома карда ба 302 миллион доллар дар моҳ баробар гашт. баста шудани марзҳо, мутаваққиф гардидани фаъолияти ширкатҳои тиҷорӣ ва хадамотӣ ва ҳамчунин беқурбшавии рубли русӣ ба ин раванд боис гардидааст. ин бозор дар моҳи май, замоне ки тадриҷан муҳоҷирон ба кор баргаштанд, барқарор гардид. соли гузашта дар ин моҳ аз Русия ба хориҷа 409 миллион доллар фиристода шуд ки Тоҷикистон ҳам яке аз кишварҳои ҷаҳон аст ва муҳоҷирони корияш солона миллионҳо доллар ба хонаводаҳояшон мефиристанд ва пулҳои фиристодаи онҳо барои иқтисоди кишвар низ фавқулода муҳим мебошад. 2 ҳафта қабл раиси Бонки миллии Тоҷикистон зимни нишасти хабарӣ гуфт ки соли гузашта муҳоҷирони тоҷик ба ватан 6,3% камтар пул фиристоданд. мақомоти амнияти Афғонистон аз ҳузури 6 то 10 ҳазор ҷангҷӯи хориҷӣ дар ин кишвар хабар дода гуфтанд ки дар миёни онҳо афроди ҳизби наҳзати исломӣ низ ҳастанд. ин бори аввал аст ки мақомоти баландпоя дар Кобул ба таври расмӣ аз ҳузури афроди ин ҳизби ҳамакнун фаъолияташ мамнӯъ дар Тоҷикистон дар хоки ин кишвар суҳбат мекунанд. масъулини ҳизби наҳзати исломӣ ки дар берун аз кишвар ба сар мебаранд ин гуфтаҳои мақомоти афғонро рад карданд. Аҳмадзиё Сироҷ, раҳбари раёсати умумии амнияти миллии Афғонистон ки ҳафтаи гузашта оиди натиҷаҳои конфронси минтақаи мубориза алайҳи терроризм сухан мегуфт, дар баробари ҳаракати исломии Ӯзбекистон, Ансоруллоҳи Тоҷикистон ва ҳаракати исломии Туркистони Шарқӣ аз ҳизби наҳзати исломӣ низ ном бурд. ӯ гуфт ки ҳадафи ин гурӯҳҳо кашонидани домани ҷанг ба кишварҳои Осиёи марказӣ ва Туркистони Шарқӣ мебошад. ба гуфтаи вай афроди ин гурӯҳҳо асосан дар шимоли Афғонистон ҷойгир ҳастанд. аъзои ҳизби дар Тоҷикистон мамнӯъи наҳзати исломӣ ки дар хориҷ аз кишвар қарор доранд гуфтаи мақомдорони Афғонистонро рад карда мегӯянд ҳизб дар ҳеҷ кишвари ҷаҳон аз ҷумла дар Афғонистон нерӯи мусаллаҳ надорад. вазири корҳои дохилии Тоҷикистон мегӯяд 2 нафар соҳибкорро барои беэҳтиётӣ ки боиси сар задани сӯхтор дар бозори Султони Кабири пойтахт шуд боздошт карданд. Рамазон Раҳимзода рӯзи 19 феврал зимни нишасти хабарӣ гуфт сӯхтор дар пайи расиши ноқилҳо аз беэҳтиётии соҳибкор сар задааст ва 2 нафар аллакай барои ин кирдори ғайриқонунӣ ва хавфнок барои ҷамъият ба ҳабс гирифта шуда тафтишот идома дорад. Султони Кабир яке аз бозорҳои калон дар пойтахти Тоҷикистон
тоҷикистон субҳи 25 январ оташ гирифт. ба гуфтаи соҳибкорон, оташсӯзӣ дар қисмати дохилӣ ва ҷойи фурӯши чархҳои мошинҳо ба амал омад. моликони бозор ба радиозодӣ гуфтанд, дар ин ҳодиса 46 дукон оташ гирифт. вазорати корҳои дохилӣ зиёни расидаро тақрибан 800 000 сомонӣ ҳисоб кардааст, вале дигарон мегӯянд хисорот аз ин бештар мебошад. созмони ҷаҳонии озуқавории созмони милали муттаҳид бо дастгирии молиявии русия ба расонидани орди витаминдор ва равғани растанӣ барои оилаҳои хонандагони осебпазири мактабҳои вилояти хатлон шурӯъ кардааст. то охири моҳи ҷорӣ ҳамин гуна кӯмаки ғизоиро хонаводаҳо дар вилоятҳои суғду мухтори кӯҳистони бадахшон, шаҳри роғун ва минтақаи рашт дарёфт хоҳанд кард. ин кӯмаки башардӯстона, яъне харидории 1200 тонна орди гандум ва 50 тонна равғани растанӣ дар пай ҷудо кардани $1 миллион маблағи иловагии Русия ба созмони ҷаҳонии озуқаворӣ имконпазир шудааст. ин захира барои қонеъ кардани ниёзҳои моҳонаи тақрибан 22 000 оилаи муҳтоҷ дар Тоҷикистон кифоят мекунад. пешбин мешавад ки имрӯз вазирони корҳои хориҷии иттиҳоди аврупо дар робита ба ҳабси пешвои мухолифини Русия Алексей Навалний ва таъқиби ҳампаймонҳояш бар зидди Русия таҳримҳои нав ҷорӣ хоҳанд кард. эҳтимол дар мулоқоти Брюссел вазирони 27 кишвари узви иттиҳоди аврупо бо ишора ба поймол намудани ҳуқуқи башар дар Русия аз иқдомҳои шабеҳи мунҷамид, намудани ҳисобҳои бонкӣ ва манъи тақдими виза ё худ раводиди сафар ба баъзе шаҳрвандон ва ходимони муассисаҳо кор бигиранд. баҳси таҳримҳо аз замони боздошти Навалний дар моҳи январ идома дорад. Навалний моҳи август баъди заҳролудшавӣ бо гази фалаҷкунанда аз Русия барои табобат ба Олмон интиқол ёфта буд. ҳампаймонҳои Навалний исрор меварзанд, ки раҳбари онҳо бо фармони президенти Русия Владимир Путин бо гази навичок заҳролуд шуда буд. моҳи октябр иттиҳоди аврупо дар робита бо заҳролудшавии Навалний 6 нафарро дар рӯйхати сиёҳ ҷой дод. ва имрӯз дар ҳоле ки вазирони аврупоӣ барои арзёбии таҳрими Русия ҷамъ мешаванд, президенти Русия бо ҳамтои Беларусияш Александр Лукашенко дар шаҳри Сочи дидору гуфтугӯ хоҳад дошт. Кремл мегӯяд, ки дар ин нишаст ҳамкориҳои иқтисодӣ, энергетикӣ ва амнияту ҳамоиши ду кишвар баррасӣ мешавад. ин рӯзҳо аз ҳамлаи террористӣ ба радиозодӣ 40 сол мегузарад. 21 феврали соли 1981 дар Мюнхен дар биное ки радиозодӣ ҷойгир буд таркиши сахт рух дод. дар натиҷа 4 корманди радио ва 2 нафари дигар ки дар ҳамсоягӣ мезистанд осеб диданд. тирезаҳои хонаҳои наздик ба радио шикастанд. хушбахтона касе ба ҳалокат нарасид. бинои радио беш аз $2 миллион зарар дид. маводи тарканда дар ошёнаи якум каме дуртар аз бахши Чехословакии радиоозодӣ ҷойгир шуда буд. баъдтар пас аз пошхӯрии иттиҳоди социалистӣ ва суқути девори Берлин ҳуҷҷатҳое пайдо шуданд, ки собит мекунанд ҳамлаи террористӣ аз ҷониби гурӯҳи зери раҳбарии террористи байналмилалӣ Илич Рамирес Санчес ва бо фармоиши диктатори Румынияи социалистӣ Николай Чаушеску анҷом шудааст. дар маҳалли деҳоти асел осеб дидаи Хуросон корхонаи саноатӣ бунёд мешавад. дар ин бора охири ҳафтаи гузашта раиси ин ноҳия Илҳом Аҳмадзода дар нишасти матбуотӣ хабар додааст. ба гуфтаи ин мақомдор, бо кӯмаки ҳукумати кишвар, соҳибкорон ва мақомоти маҳаллии вилояти Хатлон 67 оилае, ки моҳи майи соли 2020 бар асари фаромадани сел зарар дида буданд, дар макони наву амн соҳиби хона шуданд. дар деҳоти осеб дидаи Неъматуллои Асадулло бошад, тамоми манзилҳои вайроншуда тахриб гардида, дар ҷои он корхона сохта мешавад. Аҳмадзода гуфт, қаблан муроҷиатҳо дар бораи додани иҷозат барои ташкили хоҷагии деҳқонӣ дар ин маҳалла ворид шудааст, вале онҳо ризоят надоданд. ёдовар мешавем, ки сели рӯзҳои 14 ва 15 майи соли 2020 дар ноҳияи Хуросон даҳо хонаро пурра вайрон кард ва ба даҳо манзили дигар қисман осеб расонд. чанде аз чорвои мардумро кушт ва киҷзорҳояшонро хароб намуд. 2 нафар ҳам ҷони худро аз даст доданд. дар маҷмӯъ зарари расида аз ин офат 6 миллиону 725 сомониро ташкил додааст. ва раёсати корҳои дохилии Душанбе аз боздошти як марди ба гуфтаи ин ниҳод бадахлоқ хабар медиҳад. ба қавли манбаъ Диловар Ҳамидфи 44 сола сокини шаҳри Душанбе бар асоси муроҷиати як ҷавонзан дастгир шудааст. ин ҷавонзан бо ирсоли аксҳои ин мард гуфтааст, ки ӯ ҳангоми гузаштан аз рӯи зеризаминии назди бозори Саховати Душанбе нисбаташ ҳаракатҳои ғайриахлоқӣ карда шаъну шарафашро поймол намудааст. дар натиҷаи пурсиши гумонбар ва дигар шоҳидони ҳодиса муайян гардидааст, ки боздоштшуда
ҳангоми убури гузаргоҳи зеризаминӣ дар ҳолати мастӣ қарор дошта нисбати ҷавонзани муроҷиаткунанда даст дарозӣ намуда ҳаракатҳои бадахлоқонаро анҷом додааст. Барои майдавбошӣ додгоҳи ноҳияи Фирдавсии Душанбе Ҳамидовро ба 5 шабонарӯз ҳабси маъмурӣ маҳкум кард. бинандагони азиз, ҳоло барои шумо чун ҳамеша дар поёни суҳбат дар бораи қурби асъори хориҷӣ маълумот медиҳам. Бонки миллӣ нархи $1 имрӯз 11 сомониву 30 дирам ва 1 евроро 13 сомониву 71 дирам таъин кардааст. имрӯз 22 феврал 1000 рубли русия 151 сомониву 80 дирам нархгузорӣ шудааст, ки нисбати охири ҳафтаи гузашта 50 дирам камтар мебошад. Ин чанд хабари тозае буд, ки то ин лаҳза ба дасти ман расид ва ман барои шумо гуфтам. азизон, шуморо бо хабарҳои бештар дар барнома 3 соат пас мунтазирем. худро эҳтиёт кунед ва рӯзи бобарор дошта бошед. салом, агар хату хабар мехоҳед мо дорем. навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. чӣ мегузарад ва чаро? донистан фаҳмидан аст. замима ё апи моро бигиред.